салом дӯстон, агар шумо якум бор ба Россия барои коркунӣ рафтанӣ бошен, ин видео барои шумо ай. Ҳатто да баъзе одамое ки аллакай ҳамуҷаданд. Хатогиҳои калоне ки бисёр ҳамватанони мо мекунанд, чубане камера выключи. шумо бояд накунед. Барои чӣ? Барои он ки ман худам ҳамаша паси сар кардагиам. Ман 8 сол дар Россия зиндагӣ кардам, медонед чиро фаҳмидам. Баъзе вақт мо худмон зиндагии худмона душвор мекунем. ҳозир шумо да мегӯм чӣ хел Россия нарафта 2 бор Москва бирем. Россия, ман Россия нарафтам. Москва ами 2 бор рафтам. Топ 10 хатогиҳое ки ҳамватанони мо дар Россия мекунанд. Агар тайёр бошен, сараш мекунем. Медонед чӣ? Лаҳзаҳои гуворо ба ёдам омад. Вот у нас есть и булочки, вот черный хлеб, вот белый. Я дома. Почему хлеб? донистани забон ай ҳама чизи зарурӣ барои шумо мешавад. Пеш ай паридантон забона дар сатҳи олӣ не, ақаллан баъзеви гапоша ёд гирен. Медонам баъзеҳо калонанд, баъзеҳо вақт надоранд. Ҳеҷ гап не, программаша скачат кунед дар телефонотон. Хин нестай, ақаллан чени Шаҳбоз ёд гирен. Привет. Привет. Всё нормально, всё хорошо, как ваше имя? Лола. 3-4 сол пеш бисёриҳо бедокумент мегаштанд кор карда. ҳозир ин корҳо намешаванд. мутаассифона рӯз то рӯз документкунӣ, коркунӣ дар Россия қин шуда истад. вақте омаден ҳама документотуна қонунӣ кунен. фикр накунен ки ман дар як ҷое кор мекунам ки уҷа проверкакунӣ намеравам. вақте регистратсия ё патент мекунен, тез срокша проверка кунен. агар муҳлаташ буд шава, шуморо қапида рост депорт мекунанд. бисёриҳо нафаҳмида ба макасинои сирх ё ки шлобка Россия мераванд. надониста ки уҷа ганда хунукай. чӣ бугум ки либосҳои безеб мепӯшанд. карочи ман вақте якум бор Россия рафтам, макасинои сирх, прическаи 2211, кожинкаи аҷинабозор харидагӣ ман пӯшида рафтам. фикр кардам ки ҳозир маро мебинанд дам мегиранд. лекин набарот шуд, ҳама дар ҳолам хандиданд. ба оста стилма алиш кардам. ишқилиби гап, либосҳои солидни пӯшен. сари риштона ҳама вақт аҳамият битен. вақте ҳамаи ирисо бинанд, биган на самом деле бидайда. ман як секрета барои шумо мекушам. вақте либосотон тоза, солидни, ришакотон кандовка кардагӣ, хушрӯ прическа кардагин, шуморо милисоҳо ман намекунам барои проверкаи документ. баъд як чиз дига, илтимос ҳамин прическаро накунен. Як намуд прическа дорад, не хеле комек. Дар автобус шидагин ба видеовизов баланд гап мезанен. Здравствуйте, Сергей. Здорово. На работе, да? А что? Урок надо, один ведро надо. Пас гап занен, ирисода и кор ганда намефора ва дар ҷои ҷамъиятӣ и корро кардан нодурустай. гап заданӣ шиден, камтарак тоқат кунен. ай автобус ки биромаден, як ҷои кам одам рафта, ба ҳазур гап занен. қишлоқҳои мо вақте духтара уштаг мекашанд, гап мепартоянд, ин ранги комплимент ҳисоб мешавад. Бимбарам охи барот. Хаданалат амиқад дӯст доштам. лекин ин кора агар дар Россия кунен, шуморо дики меган ва ҳатто метавонанд милиса файрод кунанд. агар шинос шудани хоҳӣ, ба одобона рафтор кунӣ. пешаш миёй мегӯй: Я тебя самая лучшая красавица на Республика Таджикистан. Я тебя ситкан, а ситки дил. I love you, thank you very much. не, хубтараш мегин, можно вас пригласить на кофе. агар не гуфт, ҳеҷ гап не. мақсад вақте рад кард, дар кор нестай айдумаш рафта маҷбурш кунен. ин кор ганда нодурустай. як чиро фаҳмем ки шумо ятаин духтарои ирис як гала. мо дар ватани худмон озод ба ҳазур фикри ҳеҷ чира накарда мегардем. вақте давлати бегона омадем, қонуноша бояд риоя кунем. и ҳатмияй. вақте қонуни нав мебироя, ӯ барои новистиё нестай. мисол, ай 2025 агар шумо бетрудавои договор кор кунен, шуморо агар қапанд, ҳам штрафтон мекунанд, ҳам 5 сол депорт.
барои ҳамин айқонунҳои нав бохабар бошен ва риоя кунен. Чизеро ки нафаҳмиден метавонед ба мигратсионная служба муроҷиат кунен. ҳамаша мефаҳмонандтон. дар ҳар як шаҳри Россия ҳастай. баъд як чиз дига патент ё регистратсияи фаршивӣ накунен. меқапанд, маззатона мегрезонанд. бисёр вақт ҳамватанони мо фикр мекунанд хай ҳеҷ гуна мекунад як музикаро баланд кардем, рақс кардем дар центри шаҳр ё ностуф мекунанд дар ҷои ҷамъиятӣ. бовар кунен, рӯзҳода ганда намефорад. фарҳангшона эҳтиром кунем. аётон набурем ки шумо меҳмонен дар инҷа. фазои шахсишона эҳтиром кунен. кор мекуне пулотонда билет мехаре ай конкурсо ё дар дискоклубо пулотона мечошен. бисёртон оила дорен дар ватан. пулшон равон кунен ё пулотона ҷамъ кунен агар мақсади мошин ё хонахарид дошта бошен. 12 соат кор мекунен, авқоти соз намехӯрен, истироҳат умуман намекунен, баъд сар мешава, миёном дар мекуна, жӯлудкам дар мекунаву дигару дигар. худтона эҳтиёт кунен. вақте бемор шуден ҳатман ба духтар муроҷиат кунен. дар Русия медицинская страховка барои мигрантҳо ҳастай. хубтараш вақте омаден аввал ҳамира бикунен. бисёриҳо фикр мекунанд ки русҳо моро нағз намебинанд. барои чӣ? барои он ки мо ба рафторомон ва ёра ҳамихелӣ кардем. фарҳангу қонуношона эҳтиром куне, шуморам эҳтиром мекунанд. медонам на ҳама қадру қимати моро пас мезананд дар Россия. мутаассифона ҳазор кори хуб кунем, як бадбахт кори нохуб куна, ҳама таги гап мемонанд. ҳамин бу топ 10 хатогиҳое ки муҳоҷирои мо дар Россия мекунанд. дар ёд гирем, агар мо хоҳем ки моро эҳтиром кунанд, сараввал мо бояд худмона эҳтиром кунем. агар ин намуди видеоҳо ба шумо писанд боша, ҳатман дар комментария нависен, дуюм қисмша мебурорем. ба ҳамин тамом меҳнатҳоро ба лайкотон қадрдонӣ кунен ва агар хоҳем видеоҳои ояндаро якумин шиддат бинен, дар канал обуна шавен. боқии сарбаланду хонаобод бошен.